Ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб хуш омадем ба канали мо, канали Қодиров Сайбирҳон. Бардаро як сар гоҳи гусоладор, да гоҳи фурӯшай. Бардаро гусолакш чайра. Ғиноҷин чандамзояй? Дуюмзой будай бардаро, дуюмзой гусолакш ғиноҷин. Наворо то охир тамошо кунед, подписатсия, лайк абҷақин дастгири шумо пешраи мост. Бениҳоят миннатдорам ки шумо дастгирӣ мекунед, лайк, подписатсия меҷақин. Як ҷаҳон ташаккур барои дастгириётон ки мо то ҳамин дараҷаҳоро расидем. Бовар кунед бардаро, бениҳоят закасо бисёрай меган каналат бениҳоят популярняй. Гоҳо савдо мешинед, деюм закас даётон бошад, дина бега инамиҷар қадирада як гоҳ сиёнка кардем, ҳамсояшон гуфт ки як гоҳи дига дорем, биё ҳамира сиёнка ка парто канала да. Бениҳоят мухлиси худатум ина бардаро суханшон менафтем, боз задем омадем, боз тасмим гирифтем ки як сар гоҳи гусоладор. Бардаро мега саҳар бега 5 литр шир мета мега авқотча битан мега. Гусолакш чанд рӯза шидаги? 10 рӯза шидаги гусолакш ғиноҷин. Ҳамира як хоҳиш кунем, як дандонша нишон бетӣ. Бардар хоҳиш мекунем як дандонша нишон бета, ҷӯшиданша нишон. Ина бардаро дуюм гусолашай. Дандонош ката будай. Саршти. Бардаро ай навор набуроин, ина дандонша нишон додем, бо ҷӯшиданшам ҳозир нишон метем. Бениҳоят гоҳи хубай, гоҳи тоза ки фасон дай бардаро. Бардар саҳари шушта будаша, полни шуштаги ай гова синош кати шуштай тоза када барои чи ки дина мара закас када буд. То ҳами бега як гол даставка када бурдем, ина нав ҳози омадем бардаро, ина мира сиёнка кардем. Як бор гусолаша олум ку буҷӯшака. Ку бибинем чанд қа шир дора. Бардаро ҳози ина ҷӯшиданша нишон метем. Ширшам ба гарянтшай, гоҳи хонаи худаш. Бардар нав ҳоз якта биқача гирифт, биқаи бениҳоят биқача ки хуб гирифт, зоти нигоҳ гусол нагалта. Ира фурӯхтесай бардаро, Россия ки ай сафари ғарибӣ дар сафар кор дорад, мерава Россия. Ина бардаро гоҳ ҷӯшиша бинем ки соҳиби гоҳ чӣ гоҳ меҷӯша. Ки гоҳам ҷӯшида метавонад бихая ма буҷӯшон. Подписчикои мара тамошо кунед. Барои нишон додам то. Ина шириш тоза бардаро, шириш тоза кай. Бардарои бардар мега ки номрои хитамон мега худ савдо ки мега гарантия айма мегирам мега. Номрои телефони ман 911 21 72 21 бо занг бизанед. WhatsApp имо дорам, и WhatsApp надора, телефоном простой мега, ман ҳичи рӯси чи намекор мега. Ҳамун ҳисоб мега инам як рӯз 2 рӯз дар канала бесам мега. Бигирам нагиран мега. Мақсад дар кор нест мега. Хо места мега. Мақсад хонада места хонагиш менам. Бале чи ки канали худат мега як рӯз 2 рӯз дар канали те беса. Бигирам нагиран, як кишид бозорш мебарам мега. Бардар нархира чанд сомон меги ва чанд сум мақсад арзон мешава? 11,000 мегем, хаб муомила мекунем, арзон мешава. Муомила дора? Муомила дора, чӣ конем? Dastavkash чи? Dastavkash худат медонем, дами аст дохи. Ина бардаро мега dastavkash худат медони, ина нархш 11,000 сомон муомила дора, dastavka дора мега. Ина бардаро нав гоҳ фуроварда наку. Айни ҷӯшиданашт. Авқот чабти 4-5 литр шир метохад 5 та. 5 литр ҳамеша дастгирӣ фаромӯш намекунед, подписатсия, лайк амаҷақин дастгириш пешраҳи мост. Бардар ҳамира як бор бикашиш, ина хоҳиш кардем ки ҳамира ҳайкна. Ина бардаро чулоқ пулоқ нестай, раҳгарҷиша бинен гусолакш сарте. Ина гоҳ дидем бардаро. Бениҳоят гоҳи хубай, ҳам бардар ҳам гоҳ ҳами замина хурдагай нами ҷора гоҳ чаридагай. Худо нигаҳбонатон, касб кори ҳаматон да барор мехоҳам бигзор айма гоҳи хубша бигирен. У гоҳ савдо шид рафт. Ина и гоҳ бардаро дар навори имрӯза. Худо нигаҳбонатон. Бениҳоят гоҳи хуб будай. Хурданаш чӣ хела иштиёш? Иштиёш мега созай бардаро.